салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо овораи Нам километр. Бародаро, умедворам ки сеҳати саломат ҳастед. Дута канали монетизатсиядор тайёр шудагиай. Шахсоне ки мехоҳанд дар YouTube блогер шаванд ва аз YouTube сум кор кунанд, дута канале ки сум коркуниш сар шудагиай. Яъне канал уже сум кор мекунад. Монетизатсияш гирон аст. шахсоне ки мехоҳанд ҳамин хели каналҳоро харидорӣ кунанд ва пешравӣ кунанд, рақамҳои рӯи экран занг бизанед, бо шумо муомила мекунем, дар хати алоқа мебуроем ва каналро бихарем ва пешравӣ кунем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. кадоме дар видеои мо мақбула лайк монед, подписатсия кунед дар канал ва саволотон дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дар бораи каналҳо ҳамаша подробни гап метавон мезанем. канал 1600 подписчик дора, монетизатсияш гирон аст. бо хайр намедонам, я $10, $5 кор кардагия, просто мо корш намефармонем, да каналро тайёр мекунем, тамом. шумо метавонед харидорӣ кунед ва фаъолият кунед, а YouTube сум кор кунед. монетизатсияи каналҳо гирон аст, ҳар дута канал аст. нархшон 20000 аст, қимат нест аст. аввал ино 25000 буданд, ҳозир аксия кардагием, барое ки каналҳомон тез тайёр шудааст. успеҳ намекунем фурӯшем, нархшон арзон кардем. нархаш 20000 аст. шахсоне ки дар махқули ҳамин канал ва мефораш ки харидорӣ кунад ва пешравӣ кунад, YouTube сум кор кунад, рақамҳои рӯи экран занг бизанед ва қаттиан чахшаб мекунед, каналро харидорӣ кунед. дар ин каналҳо шумо подписчик ҷамъ намекунед дигар. эфирош кушода, сабшисваш кушода, ягон хелжалоб надорад. фақат видеоро мепартед, сума кор мекунед. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Тоҷикистон ба пеш. лайка бизанед.